Ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи тиловати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар Тоҷикистон шумораи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ба 75 000 расидааст ки аз ин нишондод 32 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ дар давраи истиқлолият ба фаъолият оғоз намудааст. Дар замони истиқлолият дар шаҳру ноҳияҳои гуногуни мамлакат 9 мактаби президентӣ, 75 гимназия ва 71 литсей ба истифода дода шудааст. муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ бошад дар замони соҳибистиқлолӣ аз 13 ба 40 адад расидааст ки дар айни ҳол зиёда аз 220 000 нафар донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шуданд. шарҳи ҳамкорамон оид ба дастовардҳои соҳаи маориф. имрӯз соҳаи маориф дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун соҳаи пешбарандаи ҷомеа эътироф карда шуда, барои фарогирифтани наврасону ҷавонон бо донишҳои муосири ба меъёрҳои стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ, тамоми шароити таълим дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва олӣ фароҳам оварда шудааст. рушди ин соҳа аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат дониста шуда, дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар доираи татбиқи лоиҳа ва барномаҳои давлатӣ сатҳу сифати таълим дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ беҳтар гардиданд. Як қатор гимназияу литсей ва мактабҳои байналмилалӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, махсусан дар самти омӯзиши фанҳои дақиқ ва технологияи нав ба пешравиҳо ноил шуданд. дар замони соҳибистиқлолӣ дар шаҳру ноҳияҳои гуногуни мамлакат 9 мактаби президентӣ бо фарогирии қариб 8 000 нафар хонанда, 75 гимназия бо фарогирии зиёда аз 53 000 хонанда ва 71 литсей бо фарогирии 36 000 хонанда ба истифода дода шудааст. шумораи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ба 75 000 расидааст ки аз ин нишондод 32 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ дар давраи истиқлолият ба фаъолият оғоз намудааст. дар ин муассисаҳо қариб 90 000 хонанда бо таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ бошад дар замони соҳибистиқлолӣ аз 13 ба 40 адад расидааст ки дар айни ҳол зиёда аз 227 000 нафар донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. дастгирӣ ва ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати тайёр намудани кадрҳои соҳибтахассус ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷи мамлакат назаррас арзёбӣ мегардад. ин аст ки зиёда аз 35 000 ҷавонони тоҷикистон дар муассисаҳои таҳсилоти олии кишварҳои пешрафтаи дунё таҳсил карда истодаанд. то истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ тибқи нақшаи дурнамо бояд 1332 муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ сохта ба истифода дода шавад. аз ин нишондиҳанда то моҳи августи соли 2020 30 муассисаи томактабӣ ва 367 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ сохта шуда мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки дар баробари дастовардҳои соҳаи маориф ҳастанд мушкилоте ки барои рушди мукаммали соҳаи маориф монеа эҷод менамоянд ва танҳо дар ҳолати татбиқи дурусти лоиҳа ва барномаҳои давлатӣ, фаъолияти содиқонаи сохтору мақомоти марбути соҳа ва донишу касбияти баланд доштани омӯзгорон метавон ба мустаҳкам намудани базаҳои моддиву техникии муассисаҳои таълимӣ, баландбардоштани сифати таълим, ҷалби наврасон ба омӯзиши фанҳои дақиқ, забономӯзӣ, ҷорӣ намудани усулҳои инноватсионии таълим ва ба камол расонидани мутахассисони соҳибкасб ноил гардид. дар ноҳияи спитамини вилояти Суғд ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 410 иншоот бунёду навсозӣ карда мешавад ки барои рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва ободонии ноҳия мусоидат мекунад. гузориши ҳамкорони мо. дар маркази ноҳияи Спитамен шаҳраки Навкат сохтмони иншооти соҳаҳои гуногун, инфрасохтор ва корҳои ободонӣ дар асоси нақшаи нави генералии шаҳрак, тарҳу лоиҳаҳои муосир ҷараён мегиранд ва маркази ноҳия симои наву тоза касб менамояд. бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иқдомҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд таи солҳои охир бо бунёди бинои китобхонаи марказӣ, навсозии қасри фарҳанг, сохтмони биноҳои маъмурӣ, таъмиру навсозии майдону гулгаштҳо шаҳраки Навкат ободу зебо гардида корҳои созандагиву бунёдкорӣ идома доранд. рӯҳии ифтихори аҳли ҷомеаи ноҳия аз истиқлолияти давлатӣ арҷгузорӣ ба ин неъмати тарихӣ, саҳмгузорӣ баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни фархундаи миллӣ асоси вусъати корҳои созандагиву ободонист. ин бунёдкориҳо, ин ободониҳо ва саҳми бевоситаи соҳибкорон гувоҳи он аст ки
مردم شریف ناحیه سپیتامین به جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و در پیش جشن 29مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان است آمادگی همه جانبه می‌بیند. در نوعی سپیتامین بهر سهمگذاری در استقبال سزاوار جشن بزرگ ملی صاحبکاران وطنی نقش اساسی دارند و بهر ساختمان انشاءات زمانوی ساحه‌های گوناگون شرکت در تدبیرهای بنیادکاری و آبادانی صاحبکاران محلی اقدام‌های نو می‌نمایند. بنیاد بناهای بلندآشانه استقامتی با مرکزهای خدمترسانی، کینوتئاتر زمانوی، سلسله انشاءات کار و خدمترسانی فرهنگی و فراغتی با سهم صاحبکاران ناحیه با جلب سرمایه داخلی ساخته می‌شوند. در قسم انشاءات که مطابق به نقشه چاره‌بینی‌های آمادگی‌های همه‌جانبه و جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی ساختمان آنها در سال 2020 پیش بینی شدند، کارهای مجهزگردانی، پردازگری و آبادانی صحن و حدودها جریان داشته در انشاءات دیگر مرحله‌های بنیاد ته‌کرسی و دیوار و کنسترکسیاها جریان دارند. با نشانداد مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت در اساس آموزش و بررسی کمیسیون معماری و شهرسازی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه سپیتامین نقشه و لایحه طرح و نمود معماری کوچه و خیابان میدان و محله‌های مرکز ناحیه را تهیه نموده کارهای ساختمان و آبادانی در اساس این نقشه نو ادامه دارند. این تدبیرهای نوسازی و سیکونی آبادانی راه و شفت راه خیابانی مرکزی کوچه‌های اساسی نوسازی جویبارهای آهن و بتونی شفت راه‌های اتومبیلگرد و سیکونی نوسازی و سفالک پشت نمودن راه‌های پیاده‌گرد چراغانکنی خیابانی سپیتامین و مسافه 6 کیلومتر با استفاده از چراغ‌های سوتودیودی با دیزاین خاصه و کارهای رنگ و بار و زیبایی بخشیدن با نمود کوچه و خیابان‌ها را در بر می‌گیرند. کارهای ساختمان و نوسازی از جانب کارخانه دولتی فرعی خواجگی منزلی و کمونالی ناحیه سپیتامین اجرا کرده می‌شوند. با دستگیری شخصانی وطندوست و سخاوتپیشه بخشیده به استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان راههای دهه شهیدان جماعت دهاتی سرخاسار ناحیه بلجوان پورا اسفالت پوش گردیده به طور زمانوی چراغان کرده شد. ادامه موضوع در گزارش همکاران ما. در دهه شهیدان جماعت دهاتی سرخاسار ناحیه بلجوان بخشیده به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای سازندگی و بنیادکاری با مرام ادامه دارد. در دایره وسعت این تدبیرهای آبادانی و عملی گشتن سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان اومید بر رشد و ترقی دادن شهر و دهات کشور در این دهه دوردست ناحیه در برابر ساختمان انشاءات تعییناتشان گوناگون همزمان با دستگیری شخصان وطندوست و سخاوتپیشه راههای اهمیت محلی پر اسفالت پوش کرده شد. راههای دهه ما در فصلهای زمستان و تیر ماه و بهار بسیار دشوارگذر بود. در برابر اسفالت پوش کردن راهها دهه هم چراغان کرده شد. از نوسازی راههای حدود دهه با جلب متخصصان و ماشین و مکانیزم‌های لازمه از ماه ایول سال روان آغاز گردیده آن در مدت یک ماه پوره و با صفت بلند به انجام رسانیده شد. از مسافه عمومی زیاده از 4 کیلومتر راههای حدود دهه در مسافه بیش از 3 کیلومتر آن راه از نو با گذراندن کارهای زمینی و تخت و هموارکنی ساخته شده است که در بعضی قیده‌های آن سطح راه را تا 1.5 متر بلند نمودند. در دهه شهیدان مرکز جماعت دهاتی سرخاسار ناحیه بلجوان تا این دوره از سبب نبودن چنین راه تنها نقلیات بارکشانی حرکت میکرد. بعد نوسازی راه باشد اکنون حرکت همه گونه وسیله نقلیات تامین گردیده است. ما حواس میکردیم آرزو میکردیم که کی خیلی راه میشن راستی کودکای ما راه اسفالت نمیدونستن چه خیلی راه است. لیکن صد شکر که امروز با مناسبت این جشن 30 سالگی راههای حدود دهه شهیدان جماعت سرخاسار اسفالت پوش گردیدند. ساختمان راه بلجوان سرخاسار ادامه دارد. بعد به استفاده دادن راه جماعت دهاتی سرخاسار بلجوان رفت آمد از مرکز ناحیه تا حدود جماعت سرخاسار خیلی آسان میشه. دهات سرخاسار ناحیه بلجوان یکی از موضع‌های سیاحی کشور است که مسئله از آن سیاحان زیادی از داخل و خارج دیدن میکنند. بخشیده به سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی و استقبال شایسته از جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با اقدام شخصان وطندوست و سخاوتپیشه در برابر اسفالت پوش کردن زیاده از 4 کیلومتر راهها حدود دهه نیز به طور زمانوی پورا چراغان کرده شده است که از این حساب شامگاهان نیز سیمای
деҳа хеле ободу зебо гардидааст. тавре дар ифтитоҳи роҳи мазкур таъкид шуд, шахсони ватандост иқдом гирифтанд ки дар идома аз чунин корҳои ободонию созандагӣ дар маркази деҳот чун рамзи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон майдони парчами давлатӣ бунёд намоянд. Сокинони деҳот низ дар ҷавоб ба ин таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурӣ нисбат ба рушду тараққӣ додани шаҳру деҳоти кишвар иброз доштанд ки дар корҳои ободонии деҳот ва сазовор истиқбол гирифтани ин санаи муҳими таърихӣ фаъолона ширкат меварзанд. дар деҳаи шаҳидони ҷамоати деҳоти сари хосори ноҳияи балҷувон имрӯзҳо бо саҳми соҳибкорон ва шахсони саховатпеша таъмири асосии муассисаи давлатии интернати вилоятӣ назди мактабӣ ва сохтмони бинои нави таълимӣ иборат аз 8 синфхона дар назди ин муассисаи иҷтимоӣ идома дорад. бо мақсади дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии шахсони саховатманд таъмири бинои пештара идома дорад. аллакай болопӯши муассиса аз таъмир бароварда шудааст. аз ҷумлаи иншооти зикршуда таъмири асосии ошхона ва ҳамоми интернат аллакай пурра ба анҷом расида, сохтмони бинои синфхонаҳои иловагӣ ва навсозии бинои пештараи муассисаи давлатии интернати вилоятӣ назди мактабӣ бошад дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад ки он дар рӯзҳои таҷлил аз 29 солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода мешавад. дар вилояти Хатлон хоҷагиҳое ки дар моҳи март кишти пунбадонаро гузаронида буданд, имрӯз ба ҷамъоварии ҳосил оғоз бахшиданд. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ кооперативи тиҷоратии 3 солии Абдувадуд Дӯстов нахустин шуда дар мавзеи Гулистон ба ҷамъоварии пахта шурӯъ карданд. маълумоти бештар дар гузориши Худоидоди Раҷаб ва Искандари Саид. ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар миқёси вилояти Хатлон яке аз истеҳсолкунандагони ашёи хом дар соҳаи пахтакорӣ мебошад. маҷмӯан дар ин ноҳия ин мавсим наздикии 9900 гектар кишти пунбадона гузаронида шуд ки дар ин сам беш аз 3300 хоҷагиҳои деҳқонӣ машғули парвариши қидаҳои пунбадона буданд. дар ноҳия ду хоҷагии тухмипарвар фаъолият мекунад ки дар истеҳсоли тухмиҳои баландҳосил ҳамасола кӯшишу ғайрат менамоянд. имрӯз ки давраи ҷамъоварии ҳосил фаро мерасад, дар қатори пешоҳангони истеҳсолот кооперативи тиҷоратии истеҳсолӣ ба номи Абдувадуд Дӯстови ноҳия низ расман ба ҷамъоварии ҳосили пунбадона оғоз бахшиданд. саҳмдорони кооперативи тиҷоратии Абдулвадуд Дӯстови ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар миқёси вилоят аз аввалинҳо шуда ба пахтачинӣ шурӯъ карданд. ин заминҳо солиёни зиёд бекор хобида буду имрӯз бо дастгирию саҳмгузории масъулини ширкати рушди Хатлон дубора ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шуда, тавре деҳқонон иброз менамоянд, аз ин майдонҳо то 40 центнер ҳосил ба даст меоранд. имсол дар кооперативи тиҷоратии Абдувадуд Дӯстови ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ маҷмӯан дар майдони 175 гектар кишти навъҳои гуногун ба иқлим мутобиқ парвариш шуда, ба гуфтаи мутахассисони соҳа ҳосил нисбати соли гузашта хубтар ба назар мерасад. 3 солиси мо тухми нави туркра мекорем. вақти парвариши пахтанда то 800 кг дори минерал додем. пор карда дубора зоид кардем культивасияи мулоимкунира. имсол ният дорем ки ҳосил накрад то 30-35 сентр барасондани. мавриди истифода қарор гирифтани заминҳои мавзеи Гулистон боз 50 нафар сокинони деҳаҳои гирду атрофро машғули кори саҳро намуд. мардами қишло ҳамҷа 3 сол 4 сол шид ҳамҷа кор мекунад, истифода мебарад. 70-80 кило пахта мечинем. заминҳои корами ҷамоати деҳоти Гулистони ноҳия солҳои пешин қисмати бешаш аслан тавассути пойгоҳҳо обёрӣ мешуду, ҳамасола тоза кардани ҷӯю заҳкашҳо ба хотири хуб нигоҳ доштани ҳолати мелиоративии заминҳо яке аз вазифаҳои муҳими хоҷагидорон ба ҳисоб мерафт. ширкати рушди Хатлон моҳияти масъаларо ба назар гирифта, маъз аз ҳисоби тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо ин қабил заминҳоро тай чанд сол аст ки беҳдошташро таъмин мегардонад. бо ёрдами рушди Хатлон мо пайгоҳ соз кардем. қариб 700 метр турбара ховонда ҳамин заминҳоро обгир кардем. сол аз сол баҳри васеъ намудани майдони кишту афзун гардонидани ҳаҷми истеҳсоли он дар вилояти Хатлон диққати хоса зоҳир карда мешавад. Худоидоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, ахбор. занони ҳунарманди тоҷик ҳамасола дар мавсими ҷамъоварии ҳосил хусусан дар вақти ғундоштани меваю сабзавот барои захира кардани он ба омода кардани шарбату мураббо ва консерваҳо машғул мешаванд ки онро маҳз барои истеъмол кардан дар фасли зимистон захира менамоянд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон.
ҳоло ки мавсими ҷамъоварии ҳосил ва захира кардани маҳсулоти кишоварзӣ мебошад, занону бонувони ҳунарманди тоҷик бо истифода аз навъи растаниҳои гуногун ва сабзавоту меваҳо ба омода кардани консерваҳо машғул ҳастанд. барои омода кардани шарбату мураббоҳо дар навбати аввал бояд қоидаҳои санитарии он ба таври ҳатмӣ риоя карда шавад. дар ҳолати беаҳамиятӣ зоҳир намудан пайдо гардидани инфексияҳои хатарнок дар дохили зарф аз эҳтимол дур нест. бинобар ин мутахассисони кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пайваста миёни аҳолӣ ҷиҳати дуруст тайёр намудани консерва корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. яке аз шартҳои асосии муҳлати тӯлонӣ нигоҳ доштан ё барои захира нигоҳ доштан маҳсулотҳои кишоварзӣ ин консервакунии маҳсулотҳо мебошад. дар ҳолати риоя накардани талаботҳои гигиенӣ ва пурра безарар гардонидан ҳангоми тайёр кардани маҳсулоти консервагӣ метавонад эҳтимолияти пайдоиши беморӣ ботулизмро дорад. сокини ҷамоати деҳоти қаратоғи шаҳри турсунзода мегӯяд ҳамасола номгӯи зиёди растаниву сабзавот ва мевагиҳоро ки аз замини назди ҳавлигии худ ба даст меорад консерва намуда барои давраи зимистон захира мекунад. Саодат Шукурова ин ҳунарро ба духтарон ва дигар аъзоёни оила низ омӯзонидааст. имрӯз барои аҳли оила ман маҳсулотҳои кишоварзиро маҳкам мекунам. мана имрӯз маҳкам мекунем бодирин помидор, мана болгарский маҳкам мекунам барои зимистон ки ин авход тайёр мекунам барои хонавода. ҳамасола фафти чандин нафар аз таъсири марговари консерваҳо ки он олудаи инфексияи хатарнок гаштааст ба қайд гирифта мешавад. инчунин маҳсулоте ки барои консерва ва захира кардан истифода мешавад набояд сироятёфтаи бемориҳо ё дорои ягон захми хурде бошад. он бояд дар ҳолати тару тоза консерва карда шавад ки барои пайдо шудани ягон ориза шубҳае ба вуҷуд наояд. ҷои ҳарорати нигоҳдорӣ ва муҳлати истифодаи қуттиҳои захирашаванда низ аҳамияти басу аввалин дараҷа дорад. табибон низ пайваста таъкид медоранд ки бо риоя накардани ҳолатҳои санитарӣ ба вуҷуд омадани хавфи бемориҳо аз назар дур нест. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, тансияту хонобод бошед.